бояд қайд кард ки дар арафаи 24 солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон як чорабинии муҳими сатҳи ҷумҳуриявӣ бахшида ба истиқлолияти давлатӣ ва таҳкими ҳокимияти судӣ баргузор шуда истодааст ва дар чорабинии имрӯза намояндаи созмони милали муттаҳид, иттиҳоди аврупо, намояндагони мақомоти судӣ, прокуратураи генералӣ, вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон ширкат вазида истодаанд. дар конференси имрӯза масъалаҳои хеле муҳиме ки бевосита ба соҳиби истиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон дахл доранд ва нақши истиқлолияти давлатӣ дар таҳкими ҳокимияти судӣ ба нақша гирифта шудаанд ва пӯшида нест ки ҳамчун ҳокимияти мустақил эълон шудани мақомоти судӣ маҳз аз конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ки 6 ноябри соли 1994 аз тарафи мардуми тоҷикистон қабул гардид эълон карда шудааст ва бо шарофати сарқонуни кишвар заминаҳои ҳуқуқие ки ба таъмини мустақилияти ҳокимияти судӣ ва ба амал баровардани адолати иҷтимоӣ дар ҷомеа нигаронида шудааст. як силсила санадҳои зерҳуқуқӣ низ қабул гардид ва худи қонуни конститутсионӣ дар бораи судҳои ҷумҳурии тоҷикистон соли гузашта дар таҳрири нав таҳия гардид ва аз ҷониби парламент қабул шуд ва имрӯз мақомоти судии кишвар дар асоси санадҳои меъёрии ҳуқуқии нав фаъолият карда истодаанд ва барои ба пуррагӣ таъмин кардани мустақилияти ҳокимияти судӣ, баланд бардоштани мақом ва мартабаи суд дар ҷомеа ва таъмини ҳаматарафаи адолату ҳақиқат дар ҷомеа бояд корҳои зиёд аз ҷониби мақомоти судӣ, судяҳои ҷумҳурӣ бояд амалӣ карда шаванд. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон қонунгузории амалкунанда кафолат додааст ки ягон мамоният барои дастрасии мардум ба адолати судӣ бояд эҷод карда нашавад. яъне ҳаққи ҳар як шаҳрванд аст ки дар сурати халалдор гардидани ҳуқуқу манфиатҳояш бевосита ба мақомоти судӣ бо тартибе ки қонун муайян кардааст муроҷиат намояд ва ба мақсади амалӣ намудани ин чорабиниҳо бевосита як тибқи супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон аллакай дар як ҳафта 2 маротиба роҳбарияти суди олии ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарияти шӯрои адлияи ҷумҳурии тоҷикистон, суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон шаҳрвандонро бевосита қабул мекунанд. яъне мардуми тоҷикистон имконият доранд ки озодона доир ба масъалаҳое ки дар ҳаёту зиндагии онҳо пайдо шуданд, проблемҳое ки доир ба мақомоти ҳокимияти судӣ дахл доранд, ба роҳбарияти мақомоти судӣ ва раисони судҳои шаҳрноёб бевосита муроҷиат кунанд ва тибқи қонун ҳаракат кунанд ки манфиатҳои қонунии худро ҳимоя намоянд.